Ҷой бибина, э уно блогеро меган, э уно блогере би, ака ҳами хел шида. Ки мероси падар хоҳӣ, касби падар омӯз, ира худат медонӣ, ака. Мо авлодан санъаткорем. Гуфти гапо хун вайрон, ака. Қодирҷугӣ. Агар ман пойҳои уштур рафида бандие. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли бародарон ва боз ҳам барномаи блогер шоу. Аки бародара блогер гуфтанда ман наметавонам блогер гуфта. Барои чӣ ки як ҳаҷмнигорай бо актёрай дар кино бозӣ мекунанд, ҳамчун бо ҳайси ҳаҷмнигор ман ира мешиносум. Некем ки ҳоли як замоне шидай, ҳама дар куҷое бибина, э уно блогеро меган, э уно блогере би, ака ҳами хел шидай, блогер. Барои ҳама одами интернетӣ ки ҳасти, додаром, Дилшодҷон, ана Дилшод Раҳимов, дӯсти азизи мо, бародари қадрдони мо, ҳамкори мо, солҳои зиёд аст, ки бо мо саҳначаҳо дорад. Мо саҳначаҳоро камкам мемонем, дар инҷо тамошо кардан бигиред. Асад Дилшодҷон Раҳимов, бародари қадрдони мо, якум саволи ман ҳамее ки чӣ хел шид, ки ту вориди интернет шидӣ? Саломат бошӣ. Аввало салому дуруди худро ба ҳар подписчикои худат мерасонам. Акаи Дӯстмурод, акаи Дӯстмурод як шахсияте ҳаста, ки бисёр як шахсияти зиндадил, як шахсияте ҳаста, ки ҳама ҳунармандо қати ҳамкорӣ мекунад, ҳаҷмнигори беҳтарин. Ман акара эҳтиром мекунам. Якум савол чӣ гуфти, ака? Чӣ хел шид, ки ҳам ҳунарманд шидӣ, актёр шидӣ, вориди интернет шидӣ? Ака, мега ки мероси падар хоҳӣ, касби падар омӯз, ира худат медонӣ, ака. Мо авлодан санъаткорем. Ман худум, мақсад, аз хурдӣ, намедонам, ҳамо боғчаам бигем, хато намекунем, аз синфи ҳамо якмирам дар мактабо баромад кардем, дар ғончаҳои санъат буд. Вақт чӣ буд, дар мактабо буд ку. Чуҷаи зарин, чуҷаи зарин, омада омада ба донишгоҳ, маҳфили зарифону хулоса қати, шукри худо, қати ай пеш ҳамроҳи устод ҳунармандои Шакархан, театр студияи Шакархан ҳамкорӣ кардем. Саидҷони Саидҷони Диёв, акаи Ҷурахон, акаи Алдин. Мони сиёҳ дори бурухсорат чун моҳе, э ҷоншагари ма. Дилшодҷон, офарин, офарин, хушрӯ ҳофизӣ мекунӣ? Раҳмат, раҳмат. Отат кани? Давай. Отат кани? Отам хона да. Фарёдиш кан. Кор дорам. Чӣ кор дорам? Либос шутеса. Учат не, отат, отат. Мам, отама мегум охи. О, либос шутеса хона да, биё дро. Чӣ? Либос шутеса хона да. Либос шутеса? О. Учат кани? Оча, дар бораи каравот қати занакои шитян, телевизор тамошо доранд. Кине кармели тайку. Ас. Гирен. Э, э, ана мия. Ана омад. Ассалому алайкум, ака Абдураҳим. Ассалому алайкум. Офарин, офарин. Не, баҳзур, баҳзур, мард бояд ана мехел бошад. Э, қандо тазан, акай Абдураҳим, кам кам янгара ёрдам мекунӣ, а? Офарин. Не, ҷура, хато кардӣ. Чӣ хел хато? Агар ӯ бекор шава, кам кам мада ёрдам мекунам. Ҳунармандои Шакархан, театр студияи Шакархан ҳамкорӣ кардем. Саидҷони Диёв. Саидҷони Диёв, акаи Ҷурахон, акаи Алдин. Баъд акаи уже маҳфилҳоро ҳама якҷоя буд, коргардон Раҷаб Назаров буд, якҷо кор кардем тӯли чанд сол. Хулоса, бо мурури замон, хай, касбе ки дӯст доштум, сидқан дар ҳами дил ки буда, гуфти гапо хун вайрон, ака. Падари ёро ман шумо дошинос кунам. Бале. Қодир ака, ихе бигум, намешиносам. Қодирҷугӣ. Агар ман записҳоша биёвам, дар инем ҷак мемонам, ине тамошо кунем записи устоди азизи моро. Саломат бошед. Анами записҳоро на вақташда уштур бачаман дар баландие, чашмони уштур фушфушандие, хора канди, бора кандие, пойҳои уштур рафида бандие. Саломат бошед. Ин ака, и фарзанди анами. Саломат. Қодира. Саломат бошед, саломат бошед, акаҷон, зинда бошед. Ва дар оянда чӣ нақшаҳо дорӣ, чӣ мехоҳӣ, ки нишон бидӣ, пешкаш кунӣ, ё ин ки ранги дигарон мегӣ, бас мекунам, дилта ҳаст, нест, чӣ гапай? Ҳами касби мо ҳами хеле яке мебинӣ, ки ҳами дилта мегира, меги, басаш кардам, тамом. Неке як хеле ҳаста, ки дар хун, як хеле одаморо дар хуну вуҷудшона мега, то намбурам, ин намебироя ай дили ман. Худо чӣ гуфтанӣ кун байни ҳамиқа мухлисода, чӣ дилният дорӣ? Рости гап, ака, нияти бас кардан ҳоле накардем, ҳарчанд мо ҳозир шогирд ҳастем, ака. Ҳоле ма ягон вақт ма ба ӯ зинаое ки, мақсад, шумо шуде, зинаое ки ҳунармандо шудем, ба ӯ зинао мо ҳоле нашидем, ака. Мо ҳарчанд шогирд ҳастем, ҳоле дилгир нашидем. Бовар ки, дар тамоми ҷо як як кас мебина, мухлис мебина, о, ака Дилшод мега, хирсанд мешем, ака, ҳамаи чиро фаромӯш мекунем. Барои ҳамин ҳам дӯст медорем. Мо нияти бас кардан надорем, барое ки нияти ҳоли саркардагӣ ҳастем, кӯшиш кардасем. Нақшаҳо бисёр аст. Нақшаҳо бисёр, бисёр нақшаҳо дорем. Дар канали Қурбон Негматов, бародари азизи мо, бисёр саҳнаҳои ҷолиб кардасем. Ина, насиб бошад, ҳамин як ду рӯз пеш аз Ӯзбекистон омадем, наворои бисёр ҷолиб кардем, баҳри мухлисон гардондем, пешниҳод кардем, тамошо Дар кардам. Ӯзбекистон. Бо ният дорем, ки дар оянда ҳамроҳи устодо ҳамкорӣ кардесем. Манам устод Муқимҷон Абдуфаттоев чандин саҳно гирифтем. Хандин камон. Хандин камон. Гуфтем, ки як филми ҳаҷвии кӯтоҳмуддат, ҳама ҷо уже дар ҳамон филм иншоалло иштирок мекунанд ҳама ҳунармандон, аз он ҷумла шумо, ака. Иншоалло, Ҳама албатта, ҳунармандон албатта. ният кардагием, ки иштирок кунанд, ҳар кас саҳми худша гузорад. Мақсад и барои чи мо и гапа гуфтам, ҳама якҷо бошанд, бо нағз меша ку, ака. Албатта, албатта. Ҳама ҳунармандо якҷо бошад. Омехта мешаванд. Омехта мешавад. Бо ай устода якчи ман меомӯзум, барои худ як дарс мешавам. Хулоса, дар оянда нақшаҳои бисёр дорем. Худо хоҳад, ваъда метиҳем ам мухлисони азиза, Иншааллоҳ. мухлисои худмон, мухлисои акаи Дӯстмурода, саҳнаҳои ҷолиб, саҳнаҳои беҳтарин. Кинофилмҳои кӯтоҳ. Кинофилмҳои беҳтарини кӯтоҳмуддати ҳаҷвӣ ва тарбиявӣ, хайр, насиб бошад, ният кардагӣ ҳастем, пешкаши шумо мегардонем ҳатман. Зинда бошед, бо мо Саломат бошед. бошед. Дӯстони азиз, албатта, мо ваъда мекунем, ки дар канали Қурбон Нигматов ва дар канали ман, Дӯстмурод Шарипов, ва дар Бале, бале. сайтҳои иҷтимоии мо, Дилшод Раҳимов, Инстаграм. Дилшод Официал. Официал, бале. Инстаграм. Ваъда мекунем, ки саҳнаҳои хубу хотирмон пешкаши шумо мегардонем, танҳо барои лабханди шумо. Миллати тоҷик сарбаланд бошад, Тоҷикистон ба пеш! Салом ба кулли дӯстон, ба кулли ҳамватанон. Ман як каналака тавсия метавам барои шумо, Кози Созӣ, барои тамоми дӯстрӯяко, барои хоҳарако, барои додарако. Кози Созӣ, канали Ютуб, албатта, бо забони русӣ. Марҳамат, падарои бузургвор, модарои бузургвор, дар ҳамин канал ман тавсия метавам подписаться кунед. Ҳам забони русиро ёд мегирам фарзандотон, ҳам бозиҳои шавқовар, ҳам мақсад ки асос мо ҳамин забон, забони русиро ёд бигирам. Барои ҳар яке мову шумо муҳим астае, ки фарзандои мову шумо забони русиро ёд бигиранд. Кози Созӣ барои шумо ана ма тавсия метавем. Ина записакҳошонро бинед, чӣ қадар записакҳои хушрӯ доранд, замонавӣ доранд. Барои ҳар яке мову шумо и зарур аст ва лозим аст, албатта, ки кӯдакҳои мо забони русиро ёд мегиранд. Ина ма канала тавсия метавам барои ҳамаи тоҷику тоҷикистониён ва гуфти урусо не фарқуем, Москва, дигар дигар давлатҳо метавонанд, ки тамошо кунанд. Ин канал канали дунявиай, албатта, барои ҳама заруриай. Боқӣ сарбаланду хонобод бошен. Тавсияи ман барои ҳамаи шумо, подписчикҳои азизом, дӯстои азизом, марҳамат, бидроен, подписаться кунед. Бародари тоҷики худмонай, албатта, мо бояд як мушем, якдигареро дастгирӣ кунем. Дастгириро фаромӯш намекунем, дар омада подписаться мекунем. Ҳар яке шумо хоҳиш мекунам, дар омада подписаться кунеду дар оянда ин бародара боло боло бурда, ба арсаи байналмилалӣ ба дараҷаи олӣ барорему расонем. Боқӣ сарбаланду хонобод, паноҳи ҳар яки шумо, ба Худо.